як сокини деҳаи хоҷаи Ало дар даргириҳое ки ҳамин ҳоло дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон нуқтаи марзии Исфара ва Боткан ҷараён дорад, кушта шудааст. Аз ин сокини кушташуда Обидҷон Туйчиев ном бурда мешавад, ки сокини деҳаи хоҷаи Ало буда, дар натиҷаи партови гулӯла ба хонааш ҷон бохтааст. дар ин бора аз ҳукумати Исфара ба Азия Плюс хабар доданд. шумораи захмиҳои ҷониби Тоҷикистон дар даргирии миёни Тоҷикистону Қирғизистон ба 11 нафар расид. аз ин 11 нафар 8 нафарашон низомӣ буда, 3 нафар сокинони маҳаллӣ ва 2 нафари дигар аз сангборон захм бардоштаанд. дар ин бора аз беморхонаи марказии Исфара ба Азия Плюс хабар доданд. дар ҳоли ҳозир ҷониби Қирғизистон дар бораи захмиҳо хабаре надодааст. тирпаронии шадид дар чорроҳаи деҳаи Сомониён ҷараён дорад. ҳамчунин садои тирпарониҳо аз қисмати болои ҷамоати Чоркӯҳ низ шунида мешавад, хабар медиҳад як манбаъ аз ҳукумати Исфара ба Азия Плюс. тирпарониҳо дар деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳи шаҳри Исфара тақрибан соати 19:30 шоми имрӯз оғоз шудааст. масъулони маҳаллӣ ба Азия Плюс хабар доданд, дар рӯстои Сомониёни шаҳри Исфара воқеъ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон тирпарониро низомиёни қирғиз оғоз карданд. аммо расонаҳои қирғизӣ бо такя ба нерӯҳои марзбонии Кумитаи амниятии худашон ҷониби Тоҷикистонро дар оғози даргирии шоми имрӯз муттаҳам мекунанд. ба гуфтаи манобеъ, Азия Плюс аз рӯстои Сомониёни шаҳри Исфара занону кӯдакони тоҷикро ба ҷойи амн интиқол доданд. дар ҳоли ҳозир тирпаронӣ идома дорад. нахуст низомиёни қирғиз ба тирпаронӣ шурӯъ карданд ва дар посух низомиёни тоҷик оташи ҷавобӣ кушоданд ва тирпаронии дутарафа оғоз шуд, гуфт ҳамсӯҳбати мо аз Сомониён. гуфта мешавад, раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода дар ҷои ҳодиса қарор дошта ба ҳамтои қирғизи худ гуфтушунӣ дорад. сабаби даргирии сангпартоии шаҳрвандони Қирғизистон ба сӯи мошинҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар деҳаи Сомониён гуфта мешавад. дар ҳоли ҳозир роҳи Исфара уш баста шудааст, гуфт манбаъ. мақомоти ҳарду тараф ба ҷои ҳодиса омада талош доранд вазъро мӯътадил кунанд.